Иншолло ки умедворем ана ки сар мешавад. Худо кунад ки дӯстои азиз як нападат кунед. Як нападат кунед ки ҷа як мавзӯи хубам аст. Аввал баротон як суруд мона. Суруди зур. Чӣ суруди хуб аст? Одам кам, дӯстои азиз. Ҳаракат накардистанд мардум. Хуш омадед. Як нападат кунем бародаро, иншолло ки ана каме аз дарди миллат, аз мушкилиҳои миллат. Бин аввалира монем як антенна параболическийра монем. Ҷа мегӯянд антенна параболическийра, яъне антеннаҳои тарелкара аз хонаотон бигирен мегӯянд. Агар садои ман паст боша, бигӯен каме баландтар, нотара баланд бигирам, да? До, ре, ми, фа, сол, ля, си, до. Бигинам тай боло бигирем. Агар ки не соз боша, чӣ гап надора. Баланд бояд боша, бо пасттар фуроем. Ана хуш омадем, хуш омадем ҳар яктаотон ки омада истодем. Хуш омадем дӯстои азизам, нури дида, тоҷи сар. Рости барои мардум он қадар тақдираш интересна нест. Зиқ шидагиян мардум, ҳамин зиндагӣ монда шидагиян, хаста шидагиян. Ман як хел ҳамин наворорам пайгирӣ мекунам. Бисёр мардум хаста ҳастанд. Дина рӯз, паре рӯз буд, аз Тоҷикистон ба ном санъаткоро, ба номи санъаткорои тоҷик бо инаш ба иниша устод гуфта ном мебаранд, лайф сар додагӣ буданд. Лайф сар додан. Ростӣ як каме тамошо кардам, хай дардат мекуна, аламат мекуна. Аз як тараф нигоҳ карда бистӣ. Баъд дар коммент навиштам, гуфтам ки ҳамватанои азизам, як каме обрӯи миллат ҳам фикр кунед. Фардои ин миллата як каме фикр кунед пеш аз ҳамон як коре ки шумо мекунед. Хонду, баъд дар ҷавоб гуфт ки ман айнан ҳамин аккаунт қатъӣ навишта будам, ходими халқ. Гуфт ки ходими халқ намефурад ку, бибиро бира иҷа, тамошо накун. Гуфтам рост. Айнан ҳамин проблема буд, ки мо ҳамин ҷо омадем задем. Айнан ана ҳамин проблема буд, мо ина ҳамин ҷо омадем задем. Ҳар як инсонеро ки нафорид, маъқулаш нашид, рафт, ислоҳ накард. Барои ҳамо гуфтам имрӯз фарҳанги тоҷик, маданияти миллат, обрӯи ин миллат омада дар ҳамин ҷа задагӣ аст. Баъд дар ҷавобш навиштам, ки не, ҳамватани азизам, яъне ки ту иштибоҳ мекунӣ. Ман чашма пӯшида рафта наметавонам, ки ту фарҳанги мара мазоқ кардеста бошӣ, ту маданияти мара ба як инамитари аҳвол нишон додеста бошиву ман бошад чишмома пӯшуму равам. Аз ин хубтар мешавад, ки худат ҳамин эфирта хомӯш кӯ ва рав камтарак дар бораи маданият, таърихи мардуми тоҷику Тоҷикистон бихон, санъат ва фарҳанги мардума каме маълумот бигиву баъд аз ӯ метавонӣ ки эфир кунӣ, ки эфири ту барои ҷомеа як каме фоидаовар бошад барои насла. Яъне як чӣ бигиранд. Ин намешавад дига ҳаматон тоқиро дар саротон пӯшен. Ӯ тоқӣ як бигем ки як чизе аст барои миллати моро. Мисол ҳам бобомон, бобокалономон ё ки падаромон тоқи тоҷикӣ мепӯшиданд. Ӯ тоқиро лавша даронда, дар сараш кашида, гӯшоша бо тари қатъ карда, болои гӯшош дар бировардагӣ, гӯшош натари шидагӣ истодагӣ. Бо Мугамбо як, Мугамбо ду, Мугамбо се, иёш бо устод, Мугамбо якш, даи Мугамбо душ бо устод будааст. Мега ӯ устодай. Гапзани ӯро мебини, я намуд противно аст, да? Ҳамура дар ҷомеа нишон дода истоданд. И дунёра интернети дунё даст охи ютуб. Дар лайф, дар дунё ҳамура нишон дода истоданд. Ба ҳазур. Яъне баҳо метада дидаги одам. Инами манам агар як навора бибинам, соф чор ахмақ шиштагӣ боша, ҳамун хел баҳош метӣ. Ҳамун уже ҳамун миллат ҳам хел баҳо метӣ. Яъне пеши раҳи ёра мегирифтагӣ инсон нест дар Тоҷикистон. Барои Эмомалира ин чиз выгодно аст, яъне ки фоидаовар аст ин чиз барои Эмомалӣ. Кӯшиши Эмомалӣ ҳам ҳамин аст, ки чӣ қадар миллата беақл, бемафкура аз фарҳанг, аз маданият дур кунад. Комментоша хонда истодам, навишта истода, аз шеъри нар як суруд бихон, шеъри нар барои бачаҳои наиҷа бихон, шеъри аз ҳамун комментҳо дида мешавад, ки мардум аз ҳақиқат хаста шидагӣ ҳастанд, ҳақиқата ёфта наметавонанд. Ке ҷой дам хеле як девонагӣ боша, баъд ҳамунҷа мега и талант ай. Ӯ талант нест, ба худо. Агар ӯ талант боша, пас тамоми маймунҳои рӯи дунё ситораи осмона наганӣ. Ҳам хеле рафтори тура дорад. Пас аз ҳама болотарин маданият, агар ки ҳамин боша маданият, аз ҳамин маданияти ту аз ҳама болотарин маданията пас маймун дорад. Ту кори маймун накарда истодаӣ, чӣ кор мекунӣ ту? Я каме қафота фикр кӣ, каме фардота фикр кӣ. Бовар кунед, шумо ситора нестен, шумо ахмақен ба ин коротон. Маданият фарҳанги тоҷикӣ нест. Бо каме баъд бибинам, пагаш буд, бо Мугамбои калониш тавлака гирифта биромадай, фан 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 бо инсон дар ҳамин Тоҷикистон ятим, сағра, бесоҳиб, намедонам вазорати фарҳанг. Шумо чӣ кор кардестен аслан? Куҷо даен? Куҷоро нигоҳ мекунед? Шумо ба ҳамин рафтор ин миллата обрӯ метед? Чаро пеши раҳира намегирем? Чаро ман Эмомалиро бугум, ки Эмомалӣ ту паданалат ахмақӣ, тамоми аҳли авлоди маро дар розыск метед? Ки миллат мегӯен, обрӯи миллата резон. Инаи обрӯи миллата резонда истодааст, инаи обрӯи фарҳанги миллата резонда истодааст. Пеши раҳша бигиред. Мумкин нест ин чизоро дар Ютуб мондан. Вазири Тоҷикистона баъд аз ӯ нами вазири намедонам корҳои дохилию хориҷ Эмомалиро мебинӣ, ку хиёлат ки як клоуна дида истодаида, баъд як корҳои амиё ку Эмомалӣ худаш калонтарои клоуно ами Эмомалӣ худш ҳаста. Аслан мавзӯи набуд, просто гуфтам, ки мардум ягон чи ҷамъ шавад, ки ҳарчи худоро шукриш амо ми 33 нафарам ба дастия. Мавзӯи аслӣ, ки имрӯз мо дорем, инае аст. Мо дар ин бора суҳбат мекунем. Ози кушоя як бор. Ана як дақиқаро мо Имрӯз интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ муҳимтарин воситаи таъсиррасонӣ ба шуури одамон гардидааст. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ гурӯҳҳое зуҳур кардаанд, ки бо пахши видеороликҳо ва намоишҳои дигар, бо бадном кардани шахсиятҳои алоҳида мехоҳанд нуфуз ва доираҳои худро аз ҳисоби нафарони камсавод, зудбовар ва хурофотпараст васеъ намуда, ҷомеаҳоро ноором созанд ва ба ин васила аз хоҷагонашон даромад ба даст биёранд. Ҳамин овозаш мея, ҳамватанои азиз? Ягон бародар, ана Парвиз, дар ҳами мессенҷер дар ягон ҷоя лайк мон, овозаш соз биёй, агар ҳами навора ҳами садоша монда истодам. Вақте ки агар интернет дар ҷомеа ки нуфузи худ ва чизи худа пайдо карда боша, пас шумо моро дида тонистем, ки мо интернет меброему, суҳбат мекунем. Дар ҳамин ҷомеа, дар ҷаҳон ки нуфуз пайдо кардаги интернет, давнао чорта маймун маймунбозӣ доранд, ӯ обрӯи миллат ҳаме резона, ӯро надиден шумо? Оли давом эксперт ҳам доранд олибо. Биёранд. Салом, бинандагони закии телевизиони Тоҷикистон. Ин мавзӯъ бо ҷалби коршиносони масъалаҳои сиёсӣ ва қишри фаъоли ҷомеа дар барномаи сиёсӣ таҳлилии Тафсир мавриди баррасӣ қарор дода мешавад. Мо ин лаҳза имкон дорем бо коршиносон тариқи онлайн ҳамсӯҳбат шавем. Яъне дута коршинос не, дута гусала қатӣ. Салом, ташаккур барои пазироии даъват. Ташаккур. Тавре маълум аст, имрӯзҳо муборизаҳои иттилоотӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ шиддат гирифта истодаанд. Дигар на ҷангҳои низомӣ ё физикӣ, балки тавассути васоити ахбори омма, шабакаҳои иҷтимоӣ ва қудрату нерӯи сухан муборизаҳои иттилоотӣ сурат мегиранд. Мегуфтед, ки муборизаҳои иттилоотӣ чӣ таъсири манфие ба амнияти иттилоотии кишварҳо мерасонад? Бори дигар ташаккур. И аввалин гӯсфанде аст, ки як сар мекунад. Ва сипос аз даъвати шумо. Воқеан яке аз мавзӯъҳои бисёр ҳассоси ҷомеаҳои на танҳо Тоҷикистон, балки ҷомеаи ҷаҳонӣ ин муборизаҳои иттилоотӣ, ки тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ, тариқи интернет, тариқи порталҳои махсус аз тарафи шахсиятҳои гуногун пахш карда мешавад ва Агар ки иттилооти Ютуб дар тамоми ҷо пахш карда шавад, шумо 30 сол мешава, и Эмомалӣ тамоми иттилоота ба худаш гирифта, рақс, бозӣ, ягон дона мурдара нишон намета, азоби тоҷикоро нишон намета. Солона қариб ҳазор аз ҳазор зиёд тоҷику тоҷикистониёи мо бечора дар Россия мембранд. Нишон наметан. Дур намерем, инами каме пештарак мардуми мо дар сарҳадҳо монданд, гушна мурдаро овардан, дар сарҳад мурда бу кард, гирифтан, гур кардан. Дар телевизиони Тоҷикистон шумо барои мағзшӯии мардуми тоҷик рақсу бозӣ нишон додем, куни Эмомалиро нишон додем, ҷим мондестай, асосгузор қайчизаниша нишон додем, тов додем. Ин ҷиноят нест? Яъне расонаҳо агар барои миллат боша, барои аз камбудии миллат гап зананд ё аз беҳбудии миллат нишон битанд, пас 24 соат дар телевизиони шумо Раҳмонов чӣ мековад дар уҷа? Пас шумоам ҳамин ҷиноята карда истодем, ки мардуми тоҷик дар сарҳадҳо бечора гишнаанд, халқ, модаро, яхел ҳомиладоро зоидан, мурда дар уҷо омад, гурш кардан, гишна будан халқ. Шумо ӯра нишон надодем ку дар иттилоототон. Ай, шумо террористӣ набудааст, аз шумо хуб будааст. Ҳамура дар ҳамин ютубҳо боз ҳамин мардум, яъне мо ва дигар бародару дигар инсонҳо, чӣ кардан, нишон доданд. Ва мо воқеан ҷомеаи тоҷик низ ба ҳамин муборизаҳо рӯбарӯ ҳаст ва ин муборизаҳо рӯз ба рӯз, чӣ хеле ки мо мушоҳида мекунем, дар шабакаҳои иҷтимоӣ, дар интернет ва сомонаҳои гуногун тарвиҷ шуда истодааст. Муборизаҳои иттилоотӣ дар қиболи ҳамин ҷангҳои физикию ҳарбӣ амалӣ карда мешавад ва махсусан барои омода сохтани афкори ҷомеа ва махсусан ҷомеаҳои кишварҳои рӯ ба тараққӣ ва аз ҷумла, чӣ хеле ки имрӯз мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ мушоҳида мекунем, як гурӯҳи бисёр манфиатхоҳ, ки албатта ин гурӯҳҳо пуштибон доранд, пуштибони сиёсӣ доранд, пуштибони геополитикӣ доранд. Ин калимае, ки як инсон озодихоҳ мешавад, дар тамоми ҷо ӯра, яъне ки пуштибон дора, мезанад. Ман ба Худо қасам мехӯрам, агар як пуштибон медоштем, и қаракак мо дур намерем. Пуштибон, ҳамин пуштибонӣ аз мо агар ҳамин Қирғизистони ҳамсоя мекард ку, ҳамин Эмомалӣ ҳамин 12 соат ё ки 24 соат дар ҳамҷо шишта наметонист, ман гарантия метамидам. Мо намегем ягон давлате, ки қудрат дорава, Амрикову ё ки намедонам, Ҷопону Аврупо аз мо пуштибонӣ мекунад, ба мо маблағ метаҳад. Агар нами Қирғизистон аз мо пуштибонӣ мекард, ки дар ам пушти мо меистод, мегуфт, ки биен, мо қатитон ҳастем, биен, инқилобда раҳотона мекушоем, бизанен, бигирен, на 24 соат ам Эмомалӣ тоқат намекард, 24 соат намеистод дар уҷа. Ира хитонам факт медонем. Ва тамоми ҳамин инсонҳо, ҳар як оппозитсия мебирояд, мегӯяд, ки ино пуштибон доранд ё аз хориҷ ана спонсорӣ мешава. Ана хуб, моро дар розыск метаҳанд. Аҷибиша медонед, чи аст? Як чизи аҷиба медонед? Мо дар розыск ҳастем. Шаҳрванди Тоҷикистон дар розыск, яъне дар ҷустуҷӯ қарор дорем. Дар асл ҷустуҷӯ кира метиҳанд? Ӯ инсоне, ки намедонӣ дар киҷо ҳаст ва ӯро дар ҷустуҷӯ метиҳ. Ман ростия одат дорам да, записое ки гап мезанам, намехоҳам ба шумо бимонам. Амнияти Тоҷикистон қатъи занг мезанам, мегӯм: «Ассалому алайкум». Кор мекуна, ба забониш иқрор мекуна, ки ту дар ҷустуҷӯ ҳастӣ. Бо ма қарсак мезанам, мегӯм: «Табрик, акатра, ту як инсоне, ки дар ҷустуҷӯ буд, ту пайдош кардӣ. Ту пага соҳиби рутбаи бо иваз мешава, рутбат ягон калонтар, ту дар ҷои кор метавон ва мукофот метиҳанд барои он ки ман дар ҷустуҷӯм, ту мара ёфтӣ. Дидӣ, ина ман туда занг задистам, биё». Мегӯм, ҳардумон нахел видео қатъӣ суҳбат мекунем. Ман дар ҷустуҷӯ, ҳукумати Раҳмонов аз ман пинҳон мешава ҳамроҳи видео суҳбат кардан. Ман як хел вақт мешинем, ҳайрон мешавам, ки дар дохили давлат ӯ дар ҷустуҷӯ ҳастанд ё ки берун аз давлат ман дар ҷустуҷӯ. Ма занг мезанам, мегӯм видео гап занем, ту дар МВД кор мекунӣ, дар ОВД кор мекунӣ, дар корҳои ҷустуҷӯӣ кор мекунӣ, вазифат ту дар ҷустуҷӯӣ кор кардести, ҳамуҷо ҳам хел аст. О табрик, қарсак, ту мара ёфтӣ, биё гап занем ҳардумон. Мега ти иҷа биё, баъд мо гап мезанем, баъд ошкор гап мезанем. Эмомалӣ Раҳмон, чӣ аст аслан амнияти ту? Чӣ амният аст аслан? Ҷинояткор ман мехоҳам қати амнияте ки мара ҷустуҷӯ карда истодан ошкор гап занам, амниятат пинҳон. Чӣ хел мефаҳмем амира мо? Чӣ хел бифаҳмем? Одаме ки мара кофта истодааст, худаш аз ма пинҳон. Инсоне ки мара ҷустуҷӯ дора, аммо ма зангиш мезанам, аз ма пинҳон мешавад. Бо ма зангиш мезанам. Ома дар ҷустуҷӯ бошум, фейсбукум фаъол боша, инстаграмум фаъол боша, тамоми чим фаъол, ватсап, вайбер, ҳамаи ҳамун чиз. Дар ютуб ҳар ҳафта баромад кунам. О падан аллато хай ма дар ҷустуҷӯ бошум. Ӯ инсонеро дар ҷустуҷӯ метӣ ки ӯро намедонӣ дар куҷо аст, дар Дубай аст, дар Амрико аст, дар Аврупо аст, дар Русия аст, дар Қазоқистон аст, дар Қирғиз аст. Ӯро намедонӣ дар куҷо аст. Пас ӯро дар ҷустуҷӯ метӣ ки як давлат ӯро пайдо кунад. Ягон давлат ки ӯро қапидан пайдо кардан, баъд мегӯянд ки ин одами ҷустуҷӯи шумо ҳамиҷа аст. О паданалат, дар ин замони интернет худтон тасдиқ дорем ки дар дунё ин чиз фаъол шидааст. Ҳоҷияти ҷустуҷӯ додан дигар нест, агар як инсонеро хоҳӣ пайдо кунӣ. Ман 20 сола, 25 сола пеш шиносон буд, мешинохтум, ам хел салом алейк, як ҷода кор кардагӣ бошем. Ман ба тариқи нами Фейсбук, Инстаграм, Твиттер ва ғайраҳо ман ҳамонро пайдо кардам. Фақат танҳо номошон приблизительно дар ёдам буд. Ҳамун номоро задам, чандташа задам, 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 биромадам чиёшон. Пурсидам, худат ҳами ҳастӣ бародар, ҳам одам ҳастӣ? Гуфт, ҳо, бале, ҳамо ҳастам. Ҳамроҳшон бигем ки контакт пайдо кардам. Барои ки ман лозим буд як пурсидан, ёдшон карда будам. Дар ҳолате ки ман дар ҷустуҷӯ бошам, Эмомалӣ Раҳмон ё ки Ятим ё Рамазон Раҳимзода ва ғайрҳо, шумо чаро метарсем ба тариқи видеоӣ занг занӣ, гуноҳи маро дар рӯи ман бугӯй ки ман чӣ гуноҳ дорам ва мо қатъи ту дальше суҳбат кунем. Кӣ гунаҳгор аст? Ман гунаҳгор ҳастам ё ту гунаҳгор ҳастӣ? Куҷо ҳақиқат дорад, куҷо туҳмат аст? Яъне куҷоро ман ҳақиқат гуфта истодам, куҷоро туҳмат карда истодам. Вазорат, МВД, ОВДш, РОВДш ҳамаш аз мо пинҳон, аммо моро дар ҷустуҷӯ додагиям. Представить кунед. Ине хеле ахмақиам бигем ки ҳукумати мо дорад. Пас Эмомалӣ Раҳмон, ту да як савол ки мебахшӣ, нахрен ҳами рихо дар гирди дар кор ҳастанд ки ӯ чӣ кора буд мекунад? Чӣ кора буд мекунанд? Ӯро пинҳоншавишон яке аз сабабиш ҳамин аст ки худой накунад инқилоб шававу мардум бидонад ки ӯ қатъи шумо буд, баъд бигирану қатъишон ҳисоби китоб кунанд. Ана ки дуракоро дальше бо мерем гапошуно. Пуштибоне ки инҳо ҳамчун як актор, ҳамчун як бозингарҳо дар майдони ҳама гуна ҷомеаҳо чӣ кор мекунанд? Ҳамон гуфтаҳои хоҷагони хориҷии худро иҷро мекунанд. Оддитарин як мушкилоти иҷтимоӣ ки дар ҳама гуна кишварҳо вуҷуд дорад, як дурӯғпароканӣ ва як фитнаангезиро амалӣ месозад. Чӣ хеле ки мо мушоҳида мекунем, бештари иттилооте ки аз тарафи ин шабакаҳои террористӣ амалӣ мегардад, ин шабакаҳо танҳо барои нооромиро ба вуҷуд овардан дар ҷомеаҳои гуногун, аз ҷумла дар ҷомеаи Тоҷикистон роҳандозӣ шуда истодааст. Имрӯз таҳлилҳое ки бояд дар ин ҷараён сурат гирад, ҳамеша мо бояд пайгирӣ кунем ки кадом масъалаҳои ҳассоси ҷомеа, ба кадом масъалаҳои ҳассоси ҷомеа инҳо даст мезананд, нохун мезананд, то ин ки як нафрати ҷомеаро, то ин ки як Дар кадом масъалаҳош гап мезанем? Дар кадом масъалаҳош даст мезанем? Масъалае ки мардуми мо муҳоҷир аст, масъалае ки мардуми мо бизнес шидагӣ аст аз ҷониби авлоди Раҳмонов, масъалае ки аз куҷо тамоми авлоди Раҳмонов ин қадар кар-фар дар тамоми ҷо ҷиноят мекунанд, то имрӯз аз ягон хешовандонаш зиндон нашид. Масъалае ки чаро Раҳмонов 30 сол мешавад сари қудрат, бо ин 7 солаи дигараш ҳам гузашт, 36 соли 29 мешавад, 36 сол дар сари амри як инсон дар сари қудрат беста. Мо инаи масъаларо гуфта истодем. Марҳамат, шумо ҳал кунед, мо хурсандем. Чаро не? Бибурӯем, бихезем, мардак бори ҳал кунем, баргардонем. Чаро имрӯз модарои мо мераванд дар, чаро имрӯз кӯчаҳои Тоҷикистона модарои мо мераванд дар дастошон ҷоруб? Чаро имрӯз шумо дар 30 сол чор техника оварда натонистем, ки пойтахт обод кунад? Чаро кӯдакҳои мо мераванд, дар болои партаи хунук дар синф мешинанд? Чаро то имрӯз як мактаб отопление карда натонистем дар дигар бигем гирдванаҳое, ки кӯдакҳои мо бираванд, дар мактаби гарм бишинанд? Бихезен, ҳал кунед ина, мо намегем дигар. Бихезен, мо ҳамеро гуфта истодем, мо аз ин дигар беш ягон чиз дига нагуфта истем. Норозигии ҷомеаро чӣ кор кунанд? Бурӯз кунанд, зуҳур кунанд ва иқдомоти нопоки худро амалӣ созанд. Ҳамон тавре ки маълум аст, имрӯзҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ нафарони бадхоҳу манфиатҷӯ фаъол шуда, муқобили давлату миллати мо И овоза шинохтен? Ё овоз ки аст? Ҳамин овозе ки гап зада истодааст, барандааш, нашинохтенаш? Ин овоз ҳамон овозе аст, ки филми ҳуҷҷатӣ каги аст ку барои ҳизби Наҳзати Ислом, ҳамо инами аст, инами овоз аст гап мезанам. Ман ира чанд бор внимательно гӯш кардам, ушам гӯш кардам, ишам гӯш кардам. Инами одам аст, гапзанӣ, лаҳҷа, калима инами. Бовар накунед, як бор дига гӯш кунед. Муборизаҳои иттилоотӣ мебаранд. Чунин нафаронеро, ки ин ватан парварид, ба воя расонид, аз оби зулолу хоки нерӯбахшаш баҳраманд сохт, вале сад афсӯс, онҳо ба қадри ин ҳама неъмат нарасиданд ва имрӯз ҳамчун фарзандони нохалаф аз дур истода, муқобили ватан модари худ, муқобили сарзамини аҷдодии худ Як бор, ҳамватанои азиз, яктатон бигин, ки мо дар куҷо гуфтем, ки ватан ганда ҳаст? Дар куҷо гуфтем, ки ватани мо фаслош безебаюҷа намешавад? Бибинед, да, дӯстои азиз, мо дар куҷо гуфтем, ки миллат ганда ҳаст? Баръакс, тамоми суханҳои моро бигиред, ҳамаша дар ҳамаи ҷо мо аз як режим гуфта истодем, ки режиме ки миллата ту куҷо овардӣ? Ин режим на миллат аст, ин режим на гуфти ҳамун гапо ватан аст, ин чизе нест. Як гурӯҳан ё як гурӯҳ қотило, як гурӯҳ. Мо мегӯем, ки миллат дар азоб аст, ино мегӯянд, ки хоинои миллат. Мо мегӯем, миллат дар граница монд, халқ, ё моро мегӯянд, шумо хоини миллат. Мо мегӯем, шумо сарзамина фурӯхте, не паданала замина фурӯхти ту. Ё моро мегӯянд, ки хоини миллат, хоини ватан. О паданалат, дар ҳамин гапҳои мо дар куҷош мо хиёнат ба миллат гап задем ё ки дар куҷош мо хиёнат ба ватан гап задем? Дар куҷо гап задем? Ман мехоҳам қатъи нами эксперт вай нами журналистош дебат бибиром, гап занам открыто, ман саволу ҷавоб кунам қатъи ҳамиё. Санг меандозанд. Чаро дар тинати онҳо зарраи одамият, тоҷикият ва эҳсоси ватандӯстӣ дида намешавад? Ташаккури зиёд. Ин хеле ки як инсоне аст, ки худаш намедонад, ози чӣ мега дар ҳаминҷа. Мо медонем. Модар ватан ва ватан модар аст. Ин ду калимаи хеле муқаддас дар як хати мусовӣ ҳастанд. Ҳар касе ки модар ватан, ватан модар аст мегӯяд. И худаш намедонад чӣ гуфта истодааст. Эксперти Эмомалӣ Раҳмонанаки ё сафед карда истодан Эмомалиро. Давомша чӣ мегӯяд? Ба сӯи ватан санг меандозад, ӯ албатта ба сӯи модараш санг андохтааст. Ҳар касе ки ба сӯи модар санг меандозад ва ба модараш каҷ нигоҳ мекунад, ҳеҷ вақт ӯ бахшоянда нест. Имрӯз он нафароне ки аз ҳамин об, аз ҳамин хок, аз ҳамин боду ҳавои Тоҷикистони беҳиштосор нафас кашиданд, ба воя расиданд, намак хӯрданд ва нон хӯрданд, имрӯз аз дур истода ба сӯи модарашон сангпартоӣ мекунанд. Ин камоли ҷавонмардӣ нест. Бузургон гуфтаанд ки аз дур истода мега сини ватан санг мезанад. Ягон бор дидем ки мо гуфта бошем ки оби Тоҷикистона хӯрда намешавад шӯрай? Ягон бор гуфтем ки замини Тоҷикистон намешава ҳамаш кӯҳай, ҷо ватан намешава модар. Тамоми талоши мо барои ватанфурӯше ки намо ватанфурӯш аст нобуд кунем. Агар ки и паданалат қадри ватана медонист ё чаналат, ҳеҷ вақт дар бари наво чаналати дигариш истода дар фурӯхтани ватан, дар поён рафтани артише ки заифтарин артиши рӯи дунё ҳисоб мешавад Тоҷикистон аст, гушнатарин часто дар Тоҷикистон қарор дорад ки солдатҳо бечораҳо нони хӯрда намеёванд. Солдатҳо я патинкара я музара ку бовар ки 5-6 заход солдат меяд хизмата буд мекунад, номи як муза қатӣ. Пасттарин зиндагӣ дар дохили казармо отопление нест, минус градус. Дар инами айни ҳол ҳозир бирен Тоҷикистон да хай коз ба фикрам гарм шид. Ман гап мезанам, мегӯям ҳаво гарм аст. Дар кирк чилаи зимистон бирен, часто казармо хунук, ях, отопление нест, солдат шуба қатӣ қобу мекунад. Пасттарин аҳвол овардагӣ паданалат шумо вори миллатдӯсту ватандӯст. Вақте мо ёра мегем ва мо хиёнаткор ҳастем. Агар ки ту паданалат агар ватандӯст мебудӣ, ту чаналат агар ватандӯст мебудӣ, ҳоли барои он ки иё чаналатҳоро бачаҳошон хизмат намекунад, иёра бачаҳошон хизмат намекунад. Дару казармаи хунук бачаи хов намекунад. Дару пости хунук бачаи и наместа. Бачаи мо шумо мерава места, додарои мо шумо мерем местем, мо шумо мерем. Ва бачаи ё рождёни генерал, полковник ва ғайра боз болои сари тӯи мани хизматкардагӣ, дигар бародарои хизматкардагида бо ё раҳбар мешаванд омада. Дасти пои чапшон айростшон фарқ намекунад кадомиш аст, шагат карда наметавонад, чест дода наметавонад. Чӣ аст артиш намефаҳманд, бо ё меян генерал мешаванд Рустам. Агар и паданалат номус медошт, мегӯм ку я беномус ватанфурӯшои намиё ҳастанд. Мо не, мо ватан фурӯхтагӣ нестем. Мо ҳамавақт аз дарди ҷомеа, аз ҳолатҳои миллат, мардум ва сарзаминмон гап мезанем. Мо дар ягон ҷо ватана фурӯхтагӣ нестем. Инами аст ватанфурӯш, барои он ки фарзанди ҳаром хизмат намекунад. Дар куҷо дидем фарзанди як депутат, як намедонам коргар рафта хизмат карда бошад дар оҷо? Дар куҷо дидем? Куҷо да дидем як майор, полковник, генерала ҷиянош омада, ҳатто ки ҷиянош омада хизмат намекунад. Ҷиян шабла ва қапа бояд телефон ку сараш метан, мега э фалонира ҷияниш будааст. Медонед ин чиза? Аммо фарзанди маву ту, аммо додарои маву ту, аммо бародарои маву ту камбағал мисли маву ту камбағало азоб мекашем ба як брида хлепи сиёҳ, ба 4 дона макарон дар даруни шӯрбош. О нав казармаи ханак да хов мерай. Бо барои офитсерро ов гарм мекунӣ, ки офитсерро дихтабозӣ кунанду дар ов оббозӣ кунанд. Ови хунук қатъи даст рӯ мешӯй, дар ови хунук да як ҳафта як бор баня мекунанд, ҳамунҷа мерай, оббозӣ мекунӣ. Агар ватандӯст, миллатдӯст мебудӣ, очаналат оё 30 соли ҳамида тоқат мекарданд, меистоданд? Очаналата фарзандаш дар мактабе мехонад, ки отопление дорад, инамира. Ё чаналата гулакош дар ҳамун мактабое, ки мехонанд, ки ҷо отопление доранд, баъд аз ӯ хориҷ меянд, мехонанд. Кай ғами миллата дора? Кай фарзанди тура ғамша мехӯра? Ё чаналат и барои ту бо экспортай, бо миллата таҳлил мекунанд, ино бо таҳлил мекунанд. Оли гӯш кунед таҳлилошон. Ки намак шӯр аст, таомро мекунад шӯр, вале гоҳо кунад хуштаъму хушхӯр. Намак хӯрдию посашро надоштӣ, намак ҳам мезанад, ҳам мекунад кӯр. Ман ба итмоми комил гуфта метавонам, ки ҳар нафаре, ки имрӯз Инам паданалат худаш кур шидагӣ аст, бо шеър мехонад. Ба сӯи ин кишвари биҳиштосои мо, ки дар ҳолати рушд қарор дорад, сангпартоӣ мекунад ва Охе, чаналат, ӯ чӣ хеле беҳиштае, ки мактабода гулак синфи як мерава, 7-сола гулак дар зимистон дар хунукӣ мешина, бо маҷбуруш мекунем, ки гулак юбкава, намедонам, колготки пӯша, набояд брюк пӯша ё ки ягон чизи ғафз пӯша, бояд сараш лич бошад, дар сараш шапка надошта боша, ленточка кардагӣ боша, духтарчаош шапка напӯшанд дар сарошон. О чаналат, куҷои мо биҳиштосор кардем? Барое ки и паданалата фарзандаш давтари мактаб намехонад. И оқи падар и бо таҳлилгари мо шумо аст, бо ҳаёти моро ё таҳлил мекунанд. Шумо гандаен, мега, аз дур истода гап мезанед. Каҷ нигоҳ мекунад, ӯ ҳеҷ гоҳ ба мақсадаш намерасад. Ва бинед, ки Тоҷикистони азизи мо дар тӯли 30 сол чӣ қадар рушд кард ва он қадар рушд кард, ки Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ шуд. Гарени муаррифӣ шид. Газ буд 30 сол пеш, газ буд, газ нест, рушд кардем, газ аср кардем, рафт газ. Свет буд 24 соат хонаи ҳаматонда 30 сол пеш, свет нест озӣ. Рушд кардана дидестем, мо чӣ хел рушд кардестем. Шаҳрро, Хуҷанд бигем, ки дуртарин ҷо, Табашар бигем, минтақао, Конибодом, Исфара, Зафаробод, Уротепа, Хуҷанд агар дуртарин районоша бигирем, Восе, мактабҳо ҳама отопление дошт, ҳама қишлоқтарин ҷо мактабош печка дошт, кочегар дошт, алов мекардан, мактаборо гарм мекард, талаба гарм мешишт. Больницаомон отопление дошт, хоно, шаҳрро, районо ҳама отопление. Восе дур намерем, майдатарин района Темурмалик отопление, ҳама отопление, хоно гарм буд. Рушд кардем онашо, бара имрӯз надорем отопление. И боиси рушд кардан аст? Дар ин 30 сол медонем мо чӣ қадр рушд кардем? Бе свет, бе газ, бе отопление медонем мо чӣ қадр рушд кардем? Мо гарини рушд кардем. Он чизое, ки дар мо буд, мо ӯра сир кардем, партофтем, гуфтем: ё ай кофиран, мода дар кор нест. Бигирен, мо бе свет мешинем, мо бе отопление мешинем, мо бе газ дар мешинем, мо да ҳечи дар кор нест. Ина марҳамат, рушд кардем дар ин 30 сол. Биброен аз минтақое, ки камтарак ҳам син солтон мефаҳмен, ами аки гудак пудака не, камтар калонтаротон, и дар давраи Эмомалӣ таваллуд шидагира не, пеша Эмомалӣ таваллуд шидагӣ, солҳои бигем, ки ай 82 тараф биброем, бигем, ки Восе отопление дошт, Кулоб отопление дошт, Хоруғ отопление дошт, ҳамаш отоплениёш буд, тамоми районҳо дошт отопление. Суғд, Мастчо, бигем, ки Зафаробод, Конибодом, ҳама биброен, буд отоплениё ки набуд? Ҳамин инсоное, ки камтаракак пештар таваллуд шудагӣ, свет мурдана ёд дорен. Ҳамин инсоное, ки камтар пеш, солое, ки 79, 80-ен таваллудотон, 80 бигем. Ёд дорен свет мурда бошад ягон бор? Ёд дорен дар зиндагитон, дар таърихотон? Куҷо шид ё? Ё ҳама боиси рушди Эмомалӣ аст, ки мо имрӯз ин чизоро надорем. Ба ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдат ина як гурӯҳ долбоёбо, ба ташаббуси пешвои як гурӯҳ долбоёбо имрӯз мо инами чизоро надорем. Нест. На свет дорем ҳалол, на газ дорем, на отопление дорем, на мактаб дорем. Он чизое ки буд, имрӯз нест. Ин мардак мега, мо рушд кардестем. Ина долбоёба ақлаш, ина долбоёба ақлаш инаме қадар да мегира, мега, мо рушд кардестем. Намебинем, кӯчаҳоро гил коридаем. Гила бардара, мо сари қаври очаи Эмомалӣ монаш хушрӯ мешавад. Мефаҳмед? Инаи мардакҳо давои рушд доранд, мега, мо пешравӣ кардагием. Неки текстил кор мекард, имрӯз кор намекунад, шелкокомбинат кор мекард, имрӯз кор намекунад, ана се смена Қайроқум коврови комбинат кор мекард, имрӯз кор. Мо рушд кардестем, охи чӣ хел рушд намекунем? Рушд мочевина чӣ буд, селитра мебровардем, имрӯз намеброрем. Мочевина мебровард Тоҷикистон, имрӯз намеброрем. Бигем, руғанзавод доштем, имрӯз надорем. Мисол гирем, маслобойка нест имрӯз ва ғайра ва ғайра ҷойҳо. Шиферзавод доштем, имрӯз нест. Ин чизо чӣ хел мо рушд намекунем? Шумо чӣ хел рушд намекунед? 2 миллион муҳоҷир Россияро таъмин кардем, чӣ хел мо рушд намекунем? Раққос тайёр кардем, раққоса тайёр кардем аз ин миллат, чӣ хел мо рушд намекунем? Чӣ хел мо рушд накунем? Инаи долбоёбора, инаи инсонора ақлошон дар ҳамин мераса. Рушд кунҷумонии Эмомалиро мебинанд, кортежи Эмомалиро рушд мебинанд. Дар кӯчаҳои Душанбе гулшинонданава мега, и хушрӯгира бибин, и зебогира бибин. Ё ягон тиш намераванд, дар дохили мактабо намедроянд, мисли ки унав гулак таҷовуз шидааст, таваллуд кардааст. Омбудсменти унав паданалатш мега, ки ҳоли ман нарафтам, надидам, не ки шинавидам. Инсоне ки аз ҳуқуқи кӯдакон даво дора, дар вехи дар таи фукш аст, намедонам, 10 километрам нест, хайна 20 километр бигем, ина 30 километр бигем, 20 километр раҳ нарафтааст. Ҳоли ҳамун гулак буғиз шид, таваллуд кард, имрӯз пага гудакаш рагардон мешавад. Ҳоли инсон ку омбудсменти кӯдак нарафтааст. Рушд кардестай Тоҷикистон, мо пешравӣ дорем. Чаро мо пешравӣ накунем? Чор долбоёб раҳбари мо ҳастанд, як кунтаи дигааш раҳбари мо ҳаст, мебахшен. Ура дар мошин сувор мекунанд, 300-та мошини дига қафову гирдуванаш, духтарора мебуранд, дар пешаш рақс бозӣ мерава, бодринга меқапа, сурат мегира, бодринга дӯст медора, кадура меқапа, сурат мегира, намедонам, ягон бойминҷон дигара меқапа, сурат мегира, помидор қати аҳсан аҳсан зуршид мега, бениҳоят сифати баланд буд, мегарда, меоя. Рӯзи дроз рушди мо ҳами аст. Аз тамоми дунё мераванд, қарз металабанд, пула гадоӣ мекунанд, меёранд, байнаи гадочаҳои дигари пул метаҳанд, то ки палипалӣ кунанд, рӯи даст бигардонанд. Инами аст рушди Тоҷикистон, инами рушди Тоҷикистон аст. Мо гарени рушд карда истоем. Давомша гӯш кунед рушда. Дар паёми роҳбари олии кишварон ба Маҷлиси Олӣ иттилоъ дода шуд, ки соли равон 18 300 иншоотҳо сохта шуданд ва барои ҳамин миллат ҳадия шуданд, ки вақте ки мо ин суханро аз забони 18 000 иншоотҳо сохта шид. Дар бораи иншоотҳо гуфтам, дар баромадам гуфта будам. Медонед, чӣ хел сохта мешавад иншоотҳо? Бисёр зуд сохта мешавад. Бояд Эмомалӣ биёяд, тоҷироро меқапанд, чанд инсона мегӯянд, ира сохтан дар кор аст, мо қатитон ҳастем, ҳалш мекунем. Мебаранаш банк, ӯ кредита мегира, меёра, месоза. Делаш аст дар дасти ман, делаои анамо ҳастанд. Кредита мегиранд, меянд, месозанд иншоота. Эмомалӣ мея, қайчира мезана. Уна иншоот дар клубам сохта буд, ҷои ҳавзи шинову, намедонам, ҷои истироҳат. Ҳози дар ҳавзошон бизо чарида гаштестанд, гову гӯсфандунам ҷода чарида гаштестанд, ов нест, ягон чиз нест. Эмомалӣ қайчира заду капай чанд кас сӯхт, кредита гирифтагӣ то имрӯза кредит дода гаштестанд, то имрӯза во банка пулша додестанд. Эмомалӣ қайчира зад рафт. Чӣ иншиҳот сохт? Чӣ сохт? Ҷои дилхушкунӣ, кафе, ресторан, дискотека, дискоклуб. Агар ки ҳамиё кор кунанд хуб аст, не ки кор намекунанд. И ҳар сол агар 18 000 иншиот сохта мешид, ман фикр кунам ки дар Тоҷикистон дигар ягон мушкилӣ намемонд, ягон мушкилӣ намемонд. Хуб, давомш метими. Роҳбари олии кишварон шунидем, мо вуҷуди моро ифтихор фаро гирифт ва сари мо ба осмон расид, ки тоҷикон ин қадар мардуми меҳнаткашанд, ин қадар мардуми заҳматкашанд, ки дар атрофи роҳбари олии кишварон муттаҳид шуда имрӯз хушбахтона зиндагӣ мекунанд. Ва бинед, ки имрӯз Тоҷикистон яке аз кишварҳои амн, кишварҳое ки дар он ҷо сулҳу субот танинандоз аст, парчами гарени амн аст. Ҳамин қадар амне аст, ки турист бечора омада наметунанд, туристора киштанаш. Бисёр амн аст Тоҷикистон. Туриста киштан ба дасти дигари инсонҳо, бо ворам киштан, ҳамаша нобуд кардан, свидетель нест, доказать нест, унамо киштан, оформить кардан, тамом, рафт. Гарен Тоҷикистон амн аст. Дар дохили тюрьма мардума киштан, Тоҷикистон бисёр амн аст. Гулак таҷовуз шида, гулак карда истодааст. Айда Тоҷикистони амн дигар ягон ҷо шумо пайдо мекунед? Дар ягон ҷо пайдо намекунед. Тамоми кадоме мансаб дора ку фарзандошон зада одаморо киштестанд, таҷовуз кардестанд. Духтаракое ки дар пеши Эмомалӣ сайри гили лола шер хондан, мурдаша ёфтан, я таксиста бурдан, шинонданаш, гуфтанд ки ман тазадам, киштам, версияра гуфт, айхандара сис шидам ман шахсан. Дар дохили аэропорт коргар коргара парондеста, дар дохили часть ҳамкорш ҳамкорша паронда истодааст, мурда истодааст. Ай ида ягон Тоҷикистони амн меёвен? Ҳамин қадар амнияташ тинҷи зебое аст, ки 2 миллион муҳоҷир дар берун пула кор мекунанд, роҳӣ мекунанд солона. Эмомалӣ қатъи Рустам амнияташ зур аст, неки гирди хонаш охрана, коме гишна аст, уда охрана мешавад. И зур аст. Дар амнияти Эмомалӣ ягон калима нест. Чӣ қадар бугӯем, ҳамон қадар амнияташ тинҷ аст, дастархоншам пир, амниятшам тинҷ, благодаря мардум. Аммо ин қадар рӯзи дироз ам ВКД, МВД як хабар доре, нео чаналаде паданалад кур, як бор амро тамошо ки барои 200 сомонӣ таксиста киштиянды, гудак ду ҷавон 200 сомонӣ пул да. Барои 200 сомонӣ таксиста киштиянд. Ана амнията бибин. И қадар ҷо, и қадар таҷовуз, и қадар киштор, и қадар қатл, и қадар сӯхтор, и қадар дуздӣ, и чӣ хеле амният асту давлат чӣ хеле амн аст? Инаи долбоёб у ҳамуро мегӯянд амният тинҷ аст. И тинҷира бибин, мега ҳеч ҳеч када кор надорад. Хай, киштанат, баъд дар ВКД нишон метаҳанд, ки дар ҳамон вазорати ВКДш нишон метаҳанд, ки мегӯянд, ки хай, киштаиш ҳичи намекунад, пула дод, биромад, рафт. Юро амн мегӯянд, тинҷ аст мега давлат. Ҷумҳурии Тоҷикистон бо оҳанги сулҳу ваҳдат ҳамеша партавафшон аст ва дар Тоҷикистон тамоми озодиҳо барои мардум муҳайё шудаанд. Бояд ҳамеша дар атрофи Гарани озодӣ зиёд аст. Озод боша, попробуйт ки куя ноид, ки бинем як ҳамбудира гап за, озодира баъд мебини айки ҷо. Паданалат, то агар бизӣ накунӣ, нашинӣ ку дар ҳамуҷа, ана ранг маҳмурод ворӣ мебаранд, кинҷи зиндонат мекунанд. Обод инсоне ки мелесаш мефуча, ободай барои ӯ. Ин ҳамин барои нами обод асту давлат. Барои мардум не. Сиёсати хирадмандона ва бо барои роҳбари олии кишвармон ана муттаҳид бошем, барои ободу зебо кардани кишвари азизмон Тоҷикистон, модари ягона, заҳмат кашем, фарзандону содиқона хизмат кунем. Мо метавонем ба ин охир рӯё чат сиё мо чӣ хизмат кунем? Чӣ хизмат кунем? Ман номбар кунам ки чӣ қадар инсона шумо аз Тоҷикистон дарбадар кардем, бизнесоша кашиден, гирифтен, ба қатл расониденш Умарали Қувватов ина ба қатл расонденш, бизнесоша кашиден, гирифтен. Хоб, бигем ки на заправкаҳое ки дар Хуҷанд, бигем ӯ бародари хуҷандӣ буд, ӯра кашиден, гирифтен, аэропорт оварден, созонденш аэропорта Нур, инами терминале ки дар Чкаловский аст, аэропорт терминала Нур омад сохт ба 6 кило тилло, уқоби символи Хуҷанда сохт. Бояд долбоёби нами қишқори пешвод меомад, ленташа мебрид, наёмад, қаҳр кард, барое ки ставка бояд бо омадани Эмомалӣ чӣ қадар пул буда ставка ки ӯра қайчӣ кунад. Инай Қосимҷонат омад, разбор кардан, терминал айдисташ кашидан, гирифтан тахмина, барое ки ӯ қарш кард, аму тиллора хел телаш кард, аму уқоб ғалтид, қанатш качида буд ки чӣ коре шида буд. Э паданалат, кӣ бикуна и ватан обод? Ватан обод мешавад дар ҳолате ки шумо чаналато шумо набошед, шумо маймунсифато ку шумо дар уҷа бояд набошед, уна вақт ватан обод мешавад. Не ки ман афсӯс мехӯрам ки чанд ахмақи дигар дар гирди шумо яроқ гирифта, шумо ҳам солдатҳои бечораро гаранг карда зидди мардум барои ҳимояи давлат гуфта як куни Эмомалиро ҳимоя дорен. Давлата не, қирғиз омад давлата зад, ҳеҷ кор карда натонистем. Любой инсон бия бизана, и қадар наркотик дар дохили Тоҷикистон авлоди Раҳмонов медурора, яташа биқапен, наход дар 30 солам қадар авлоди Раҳмонов якташ ҷиноят накарда боша, ку яташа биқапен. Ман бугум ки на бигирем бача. Яташа қабида наметонем. Ба ин васила ана бори дигар аз хиради воло, аз муттаҳидӣ, аз ана ҳисси баланди миллии худамон ба ҷаҳониён мужда диҳем. Афроди бадхоҳу манфиатҷӯ ки имрӯз интернетро ҳамчун силоҳе барои ақидаҳои харобкоронаи худро ба сари мардум бор кардан истифода мебаранд, ҳатман мехоҳанд ки амнияти иттилоотии кишварҳоро халалдор кунанд. Дар сурати хароб шудани амнияти иттилоот ино гуфта истоданд ки дурӯғҳои моро ё фош кардестанд, халалдор кардестанд. Шумо хаб кунед, мо чанд қадар дурӯғ мегем, рақс мекунем, кун меҷунбонем, бозӣ мекунем, лентара меорем, дар як ахбор 333 бор ҷаноби олӣ ба ташаббус асосгузор сулҳу ваҳдат, чӣ қад дурӯғтон мегем, шумо хаб кунед. Шумо мардум даира ошкор накунед. Мо мардума алла мисли ки гулаке ки гиря мекунад ку модараш ягон кор қатъи чӣ кардагӣ бошад, баъдам бибиш ала ла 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 гулака фан мекуна, ягон чи дар даҳанаш ягон овакай чӯякай мекуна, чӯчак намета, мега алака алака фандаш мекуна, меховона ку гиря накуна, ҳамишто гудак гиря накунада, вазмушатса накуна. Ино анаму кампиракоанд, миллата вазмушатса кардани намемонанд, ҳамо алла када местанда, фан када, ана ира би ширин, ай қақаша бих, ай ободира бибин, и пешравира бибин, ира бибин. Пешравӣ кадом пешравӣ? Ман пештарак баротон гуфтам, газ буд, буд, ҳаст, имрӯз нест. И пешравӣ аст, и қафоравӣ аст, пешравӣ не. Свет буд, 24 соат буд, имрӯз ҳаст, нест. И пешравӣ аст, не, и қафоравӣ аст. Ягон грамм мо пешравӣ накардем. Мо баръакс ба омадани Эмомалӣ ку 300 сол қафо рафтем, як сола ду сол не. Отопление буд, мактаб, қишлоқ, балинса, ҳамаи ҷо гарм буд, буд отопление кор мекард. Имрӯз ҳаст, нест. И пешравӣ аст? Кӣ мегӯям ира пешравӣ? Мо қафо рафтем, 300 сол қафо рафтем. 300 соли дига дар кор аст ки мо отоплениёра, мо газора, мо дигар турбора восстановить кунем. На скорый агар кор кунем, 30 сола кааги Раҳмонов аку скорый қати кор кунем, агар скорый қати кинам хеле сахттарин, ҷадидтарин корро агар бигирем сари и давлат даку шаву рӯз агар бестем, 50 сол дар кор аст ки ёра восстановить карданда. Дар нами 20 сол, 22 соли кааги Раҳмонова 50 сол дар кор аст ки ёра ту восстановить кунӣ бояд. 50 сол ҳамаира гузарондан, ҳамаида маблағ дар кор аст, ҳамаира овоша гузарондан, восстановить кардан, отоплениёра, намедонам, заводора восстановить кардан дар кор аст. Он чизое ки ҳамаира Раҳмонов каагиёра ку агар ба ҷо биёриш, 50 сол вақт дар кор аст. 1 солу 2 сол не, 50 сол шабу рӯз бояд ку ришо саро сафед мешавад ку шабу рӯз мезани, қарз қавола мекунӣ, мековӣ, меёрӣ, кор мекунӣ, 50 сол дар кор аст ира рост карданда. Инами 20 солида ки кард партофа мара. Давомша гӯш кунед. Ё ободӣ мега. Чӣ таъсири манфие ба амнияти миллии кишварҳо мерасад? 100% ин дар ҷаҳони муосир яке аз фишангҳои асосие ки барои носубот сохтани ҳама гуна амнияти кишвар роҳандозӣ мешавад, ҷангҳои таркибӣ, муборизаҳои иттилоотӣ аст ки барои носубот сохтан, барои ба вуҷуд овардани заминаҳои норозигӣ. Э чаналат носубот не, дуздии шуморо ошкор кардан, лесак бидани шуморо ошкор кардан аст. Шумо биёен, биё дебат бироем, тогда биё дебат бироем, саволо бутум ҷавоб бите. Савола ҷавоб доданда метарсем. Мо чандто дебатҳоро тамошо кардем. Нофаҳмӣ ва зиддиятҳои иҷтимоӣ роҳандозӣ карда мешавад. Ин зиддиятҳои иҷтимоӣ имрӯз чӣ хеле ки мо медонем, асри 21 асри иттилоот аст ва дар ин асри иттилоот ҳама гуна ноамнию носуботӣ танҳо аз роҳи чӣ? Аз роҳи пароканда кардани иттилоотҳои бардурӯғ, иттилоотҳои туҳматангез, иттилоотҳое ки метавонад зиддияту нафрату хушунатро дар зеҳни ҳама гуна афроди ҷомеа ҷой созад. Омили асосии носуботии ҷомеа мешавад ки оварда мерасонад. Биёед дебат кунем. Мо иттилооти дурӯғ бутем, биёед дебат кунем. Мо баротон на, бибинед, иттилооти мега ки иттилоот дурӯғ аст. Хоб, фарз кардем, иттилоот дурӯғ аст. Оҷонсии ҷангали назди ҳукумати Тоҷикистон дар як сол беш аз 1600 ҳолати нақзи қонун дар ин соҳаро ошкор кардааст, ки наздики 50%-аш ба буриши ғайриқонунии дарахтон рост меояд. Сокинон дар баъзе аз маҳаллаҳои Тоҷикистон гуфтанд, сардии зимистон ва қатъи нерӯи барқ онҳоро маҷбур сохтааст барои ҷамъоварии ҳезум даст ба буриши дар. Ман ҳозир чира гуфтам? Набудани отопление, гармӣ барои миллат набуданаш маҷбур месозад ки мардум фарзандша гарм кунад ва мераванд ба буридани дарахт ва ғайр. Манам тарафдори ӯ нестам ки дарахти мо бурида шавад, экологияи мо сӯхта шавад. Ман тарафи ин нестам. Не ки аммо дар ҳамин ҳолат, дар ҳамин ҳолат ман мегӯм ки мардум прав аст, мардум ҳақ доранд бибиранд ва мегӯм ки мардум бибиренеш. Барое ки мо 30 сол рушд кардем ку отопление будагӣ нест. Айби ки аст? Айби халқ? Айби унамо чаналати Эмомалит аст ки отоплениеро дар 30 сол агар восстановить мекардан, буд восстановить не, ҷазир намекардан, мехабидан, меистоданам ҳолаташ дар 30 сол мардум дарахт намебаред. Мардум дарахтора, экологияра намебирид. Инҷа мардум гуноҳ надор. Оли гӯш кунед, чӣ мегӯяд. Нобудсозии дарахтон ба хотири сӯзишворӣ борҳо аз забони мақомот садо додааст, вале ин мушкил то ҳанӯз ҳалли худро наёфтааст. Ҳалли хича дора. Отоплениёра соз мекунӣ, мардум намебирад. Нахрин дар кор аст, меброем дар кӯча, дар интервю мо ё мардума гуфтем, мо пеши раша гирифтестем, мо ҷарима кардестем, мо ира пеши раша тари намегирам, пеши раҳи ираи тари намегирам, пеши раҳ ира конкретно отоплениеро рост мекунӣ. Зимистон дар хонаи мардум ба отопление гарм мешава, мардум намебира. Тамом, ҳал шид. Ин роҳи ҳал нест, ӯро ҷарима кардану бечораро. Ӯ агар пул медошт, ӯ дарахта намебирид, кӯмир мехарид, месӯзонд. Надора пул, маҷбур аст дарахта бибира. Чӣ ба ӯро ҷарима мекунӣ? Иҷа айби ӯ нест, айби ҳукумат аст. Дастовардои Эмомалӣ Раҳмон аст, ки бидагӣ чиза нобуд кардагием. Оли гӯш кунед дальшиша. Аз миқдори умумии қонунвайронкуниҳо ошкор гардида 793 адад ба маблағи 339,8 ҳазор сомонӣ ва буриши ғайриқонунӣ 276 адад ба маблағи 171,2 ҳазор ва чорвочаронӣ худсарона 200. Назарат. Не, ира гӯш кунед, ира ҳатман ози гӯш мекунем. Ва чорвочаронии худсарона. Имрӯз одам не, имрӯз ҳайвони Тоҷикистон беиҷозат ё ҳақ надора алафи кӯҳра бибурӯя бихӯра. Мефаҳмед? Оз бесе, имрӯз ма хатиби бисёр гап дорум. Хоб. Оҷонсии ҷангали назди ҳукумати Тоҷикистон дар як сол беш аз 1600 ҳолати нақзи қонун дар ин соҳаро ошкор кардааст, ки наздики 50 дарсадаш ба буриши ғайриқонунии дарахтон рост меояд. Сокинон дар баъзе аз маҳаллаҳои Тоҷикистон гуфтанд, сардии зимистон ва қатъи нерӯи барқ онҳоро маҷбур сохтааст барои ҷамъоварии ҳез. Инами журналист гуфта истодааст, ки сокинон мегӯяд, ки набудани барқ, гармӣ. И сокино оли отопление фаромӯш кардагиян, намедонанд отопление чи аст. Барои ё дар насли Эмомалӣ таваллуд шуда, дар вақти Эмомалӣ таваллуд шудагиян и ҷавонон. Ё намедонанд, ки отопление гуфтани чиз аст дар рӯи дунё. Ё медонистанд, мегуфтанд, ки набудани отопление, яъне набудани гармидиҳӣ, бароям света меган озӣ. Набудани ҳамин чизҳо маҷбур мекунад, ки мардум даст бизана. Пас ҳал кунен охи, чаналато буброен. Чӣ ба ира ҳал намекунед? Даст ба буриши дарахт зананд. Нобудсозии дарахтон ба хотири сӯзишворӣ борҳо аз забони мақомот садо додааст, вале ин мушкил то ҳанӯз ҳалли худро наёфтааст. Аз миқдори умумии қонунвайронкуниҳо ошкор гардида 793 адад ба маблағи 339,8 ҳазор сомонӣ ва буриши ғайриқонунӣ 276 адад ба маблағи 171,2 ҳазор ва чорвочаронӣ худсарона 238 адад ба маблағи 63,6 ҳазор ва ҷамъу ҷамъ ба ҷарима кашида шидан ҳама инҳо. Барои чӣ? Барои он ки говта бурдӣ, дар кӯҳ чаронди, охи ку худсарона чаронди, беиҷозати мо чаронди ӯра. Имрӯз шумо одамо не, имрӯз ҳайвони бечора алафи хӯрдагиша бояд через иҷозати Эмомалӣ алаф бихӯрад. Намедонам, мо куҷо омадем, худмо чӣ кор кардистем аслан? Ин миллат куҷо, чӣ хомӯшаниё? Кира интизор ҳастен шумо? Ки шуморо аз итари налогу, аз итари ҷаримаҳо, ки шуморо наҷот бояд бита? Худтон ва онҳо, як гурӯҳ чаналати дига ба номи эксперт, экспертҳои Эмомалӣ, психологу политологош. Биён баҳс кунем охи. Ӯ рӯзи дароз дар телевизор мешина, аз ободӣ гап мезананд, пешравӣ гап мезананд. Як инсон аз отопление, як инсон аз газ, як инсон аз свет, як инсон аз будани текстилҳо, як инсон аз будани ковровый комбинат, як инсон аз будани шол комбинати Хуҷанд, як инсон аз будани шиферный завод, як инсон аз будани мочевинный завод, заводи селитр, як инсон аз ё ҳеч ка гап намезананд. Ёра фуромӯш кардагиянд. Ҳозир ҳамура бигӯянд, ки мо итари доштем, нестем, куҷо шид? Алюминий завод куҷо шид? Имрӯз ҳамаро дар хитоё фурӯхта шиштагиянд. Давом шудем. Оварии худсаронаи гиёҳҳои хурданибобу шифобахш ва 164 адад ба маблағи 32,4 ҳазор сомонӣ ва дигар намуди қонунвайронкуниҳои ҷангал рост меояд. Мақомот мегӯянд, барои пешгирӣ аз буриши дарахт дар баробари чораҳои маъмурӣ миёни сокинон корҳои фаҳмондадиҳӣ низ мегузаронанд. Новобаста аз пешбурди корҳои фаҳмондадиҳӣ ва чи, мутаассифона, ин ҳолатҳо ҷой доранд. 793 ҳолат муайян карда шуд нисбат ба соли гузашта, ки 820 адад буданд, 27 ҳолат кам ба қайд гирифта шудааст. Ҳарчанд намояндагони оҷонсии ҷангал мегӯянд, Унамо паданалат нам беақла, бибин, сара дар киҷо сафед кардӣ, амра дар киҷо гузарондӣ, садқаяму амрат кунатра, дар киҷо ту умрта гузарондӣ, дар киҷо ту хитайқа пир кардӣ, дар қати Маугли дар ҷунгли бидӣ, ки ту хабар надорӣ, чӣ гап аст дар Тоҷикистон. Паданалат, ду сумда хитуна фурӯхтагиен, сумда фурӯхтагӣ шумоен, мо не. Агар мо худмона сумда мефурӯхтем, мо ор шумо дар ҷо кор карда наметонистем. Мо мерафтем, Эмомалиро болои сармон мекардем, мегардондем, сум мегирифтем, мегаштем. Не ки о чаналат, ту паданалат, синни солат дар як ҷо омадагӣ анекдот нақл кардистай. Намедонам, ман фикр мекунем, ё қати Маугли калон шидагиянд дар ҷангал, баъд омадан дидан, ки Тоҷикистона, гуфтан, и обод аст, иҷа и гарани ободӣ дорад. Ё ҳамроҳи Маугли калон шидагия, ё ободиро дидагӣ нестанд. Агар ҳамо чаналат худаш дар давраи ҳамо СССР таваллуд шидагия, дар амриву хок отопления дидагӣ аст, мактабо гарм будагиша дидагӣ аст, газа дидагӣ аст, света дидагӣ аст, текстилора дидагӣ аст, ҳамаи корхона, ҳамаи ободӣ, автобус минуту соат шқати гаштан, ҳамаи ҳамин ободиро дидагӣ аст ҳамио чаналат. Ва имрӯз мегӯяд, ки мо ба мардум корҳои фаҳмондадиҳӣ карда истодем. Мо мефаҳмонем мардум. Чӣ дар кор аст? Чӣ мефаҳмонӣ мардума? Тоқат ки, бузак, бузак намбур, баҳор меояд, соз мешавад, зимистона тоқат ки, баҳор гармӣ мешавад. Ам хеле гуфтесен мардума? Надоранд мардум, чӣ кор кунанд? Ё кимр додестен, дар ҷои бепул кимраш додестен, ки мардум, шумо пул надорен, як кимра бигирен, илтимос, дарахтора набирен, чақа нашен дарахтора, кимр қатиал. Чӣ кор кардестен шумо? Ё отопление гузарондестен дар хонаошо? Ино ҳастанд, ки як гурӯҳе, ки ахмақтарин гурӯҳ бигем дар Тоҷикистон вуҷуд дорад, ино ина ҳамиё ҳастанд. Оҷонсии ҷанг Ира охир назди ҳукумати Тоҷикистон дар як сол беш аз Мутаассифона, ин ҳолатҳо ҷой доранд. 793 ҳолат муайян карда шуд нисбат ба соли гузашта, ки 820 адад буданд, 27 ҳолат кам ба қайд гирифта шудааст. Ҳарчанд намояндагони оҷонсии ҷангал мегӯянд, 27 ҳолат мега, ай усола исол камтар ба қайд гирифтем. Ӯ 27 одам мурд дар хунукӣ, тамом, дига нарушат намекунад, мурд 27 кас. Ай ӯ сол нигоҳ карда, исолда хунукида 27таш мурд, камтар шид. Ҳамаш бумра тоҷикистониё, камтар мешавад, тамом мешавад, буд мешавад. Ро шадид намуданд, вале сокинон дар гузашта борҳо ба Радиоозодӣ гуфта буданд, ки дар деҳот ҳезум аз манбаъҳои асосии сӯзишворист, ки гармии манзил ва пухтани хӯрокро аз ин роҳ таъмин мекунанд. Дар Тоҷикистон ҳоло беш аз 1 300 000 гектар ҷангал боқӣ мондааст ва мақомот мегӯянд, барои барқарорсозии ҷангалзорҳо ва ҷилавгирӣ аз нестшавии он бетараф нестанд. Оҷонсии ҷангали назди ҳукумат Бетараф нестанд. Ҷилавгирӣ кардестанд, ки бояд ҷангалоро набирен, ҷангало бояд ҷангал шавад. Бимбир, тоҷигай гишнагира, бимбир, ай чӣ гира мега, бимбир, дар хиники гудакот бимбира, лиш ба ҷангал боша, гил боша, хишрӯ боша. Эмомалӣ биёя, бигарда, сайри гашт кина, камераш кинан Эмомалира дар уҷо. Тамом, ӯ зиндагӣ то ҳамин рӯз. Ин хабара бибинен, ягон депутаташ, ягон намояндаи халқ аз зиндагии халқ ҳарф намезанад. Вечно давлат обод аст, дарахта халқ биридистай, гунаҳгор халқ. Намедонам, давлат обод аст, не ки ҳами ова халқ ҷазир кардиста. Ҳамин чизе ки дар мардум нест, бояд дода шавад, нест. Гармӣ нест, свет нест, проблема, зиндагӣ нест. Рӯзи дуроз гаишам талбанда аз Эмомалӣ саркардагӣ. Ҳамун қасри миллата дар болош, ҳамун қасри талбанда бинависен, пешвои миллат не, пешвои талбандаҳо бинависен, барои ӯ миллат да дохил намешавад. Ӯ қасрамаи миллат нест, ӯ як гурӯҳ талбанда гадо аст. Асосгузори сулҳу ваҳдати гадо бинависен ҳамуҷа. Инами қадар аст. Рӯзи дуроз металбен барои айши ишрати худтон, барои шиками худтон, барои кайфи худтон. Коме ки баротон гуфт, ки е падарналадӣ хато аст, ӯра киштен, қатл карден, зиндон карден, дарбадар карден, хоини миллаташ заден, намедонам, дар роз доден. Унамо амниятутон, унамо амниятутон. Ина ма дар роз кунам, биё, видео қати суҳбат кунам. Думша тов додааст, гирехта истодааст, хича нишона мета, мега: «Ту биё иҷа, баъд гап мезанем». Ма гуфтим: «Иҷа биё пеш ма, ма қати гап занам». Охи, ина иҷа, иҷа биё, бовар, сокта меҷафа мегирам ай танат. Гуфтум, хеле биқаги қати боша, не ки ма қатита ҳамчун инсон суҳбат дорам, ҳамчун инсон суҳбат дорам, ки эй инсон, биё суҳбат кунем, ту гуноҳи мара бугудам. А видеовызов қатӣ ӯ пинҳон шидааст аз ма. Як инсони пинҳон, як инсони ошкора дар роз додааст. Барои чӣ? Барое ки Эмомалӣ гадоӣ мекунад, чортангаишон мета, он ҳамунҷода мисли ҳамун саги чӯпон вори ҳамун гӯсфандои Эмомалиро нигоҳ карда гаштестанд. Халос, дига ягон чиз надоранд барои чортанга. Инаи аст. Биёр ина экспертота, инами экспертоед ки биромад, унав гапзадагиша фаҳмидена, дар филмҳои хиёнат овоз додагӣ, ҳамаш ҳами аст. Биёр ҳами экспертои паданалатта, биёр, биёр, мо гап занем. Биёр, на қати мо дебат кунанд. Биё, мо биброем, фаҳмонем ку ҳами эксперта то куҷо аст, амрша дар куҷо гузарондааст, газ куҷо шид, отопление куҷо шиданд, свет куҷо шид, текстил куҷо шид, алюминзавод куҷо шид, шолкомбинат куҷо шид, ковровый комбинат куҷо шид, мелкомбинат куҷо шид, маслобой чи руған мебировардагӣ куҷо шид, мочевина мебировардагӣ куҷо шид, селитра мебировардагӣ куҷо шид? Биёр охи, биёр, мо гап занем. Транспортое ки раҳода норма мерафт, меомад, куҷо шид? Автобусо, автовокзалҳо куҷо шиданд? Куҷо шид? Куҷо каден ёра? Биёрем ку, биёрем, мо савол кунем, ҷавоб бута. Инами хелас, ҳамватанои азиз. Ино бо мегӯянд, ки мо хоини миллат ҳастем, дар ҳолати мо аз дарди миллат гап мезанем, аз дарди ватан. Ватана Эмомалӣ фурӯхт, хиёнаткор Эмомалӣ аст, ватанфурӯш, дар асл хиёнаткор мо не, Эмомалӣ қатъи нами гирд ванаҳош, ки имрӯз монополия кардагӣ ҳастанд информационный поля ра, ки имрӯз Ютуб биромад, ёра нороҳат кард, имрӯз Фейсбук биромад, ёра нороҳат кард, имрӯз дигар дигар чизҳое ки биромад, ба тамоми мардум дастрас аст, инора нороҳат кард, нороҳат шид. Иё натониста истодан контрол карда. Аввал ҳам телевизоракҳои худошон буд, рақс бозаки Эмомалӣ буд. 2 соат света медоданд, 2 соата Эмомалиро монтаж кардаги, тайёр кардагӣ мондагӣ буданд. Ҳамин света медод, телевизор гирён мешид: «Эмомалӣ ана омад, қайчи кард, рақс кард, суруд кард, ана омад, асосгузори сулҳу ваҳдат имзо кард, подпись кард, фалон қатӣ тари кард». Ҳамин 2 соат ҳамун барномаи ҳамин Эмомалӣ буд, мешид, света мекиштанд, тамомам. Қатӣ хоб кунед, саҳари шаждат кунед, саҳар бомдод дам телевизор гирён мешава. Дута рақси дигар субҳу барномаи субҳ, дута рақс дар барномаи худтаракони кӯдакҳо дар бораи Эмомалиро таъриф тавсия кардаиста. Худтараки кӯдакҳо гуфта истодан, дар худтаракони кӯдакҳо дар васфи Эмомалӣ шеърхонӣ карда истодан. Тоҷикистон бо светатиқ мекиштанаш ҳамин қати ором, спокойно хоб кунед, ягон информатсия нест, ҳичи нест. Бегаҳ соати 6:18 кунед, соати 6 мо света метем. Света додем, ҳама у свет омад, ура, медаванд, телевизорро гирён мекунанд. Телевизор ҳами буд мешава Эмомалӣ на, як кинои сериал доранд мардум, ҳами сар мешава ки тих мурд свет, тамом, хоб равем мардум то саҳара. Ҳамин хел 20 сол мура ахмақ кард омад, 20 сол. Имрӯз шукрона ки Ютуб ва ғайра каналҳо биромад, ки мардуми мо ба ё дастрас шиданд. Имрӯз инора нороҳат сохтагӣ аст, имрӯз и қанчиқ сифатҳоро нороҳат сохтагӣ аст. Имрӯз дар дуруни дигар университету мактабу дар тамоми ҷоҳо, ҳатто ки солдатонам 24 соат, ҳамо кае ки солдатам свет мета, частам светча метан, мекишанд, кае ки свет битан, фақат телевизор мондагӣ, дигар чи Ютуб путуб ҳақ надоранд тамошо карданда, фақат Эмомалира тамошо кунанд. Мардак бошанд, дебат бироян ошкор, биёр Эмомалӣ та Эмомалӣ қад дебат бироем, суҳбат кунем, кӣ гунаҳгор аст, кӣ хиёнат ба ин сарзамин кардааст ва кӣ накардааст. Чаро ҳама вақт қаҳрамонҳо аввал ба унвони душман, хоин кишта мешаванд, баъзеош, баъзеош зиндон мешаванд, баъзеош дарбадар мешаванд, баъд миллат ранги кинои индийский ворӣ ҳама буд шидан, баъд полиция меояко, як кас ҳамаро буд мекунад, баъд полиция меояд, ҳамаи кор буд мешавад, баъд миллат мегӯяд: «И қаҳрамони мо будааст, и қаҳрамон будааст». Че Гевара аввал хоин буд, чаро имрӯз қаҳрамонш шид? Ӯрам душман гуфтан, ӯрам гуфтан аз пушташ намедонам хоҷагош истодагӣ аст, ӯро пул метан, лекин имрӯз қаҳрамон шид. Дар куҷо диден? Эмомалӣ, худи Эмомалӣ Раҳмон кадом тарз сари қудрат омад? Имрӯз мега: «Шумо инқилоб мехоҳед, ҳар инсоне ки инқилоб мехоҳад, ӯ хоин аст». Имрӯз дар суханошон амира мега, мега: «Одами ватандӯст ҳеҷ вақт инқилоб намехоҳад». Эмомалӣ ба кадом тарз сари қудрат омад? Ба инқилоб омад. Дар куҷо диден, ки як инсон, як диктатор ба хоҳиши худ хеста биё бигӯяд: «Ту қаҳрамони, ту зидди ма гап задӣ, бишиҷа»? Намешавад. Аввал хоиниш меган, ватанфурӯш меган. Ҳамаи қаҳрамонҳоро историяша бибинед, Бобоҷон Ғафуровам ва ғайра ва ғайра ва ғайра, Нусратулло Махсум ва ғайра, киштагиёш имрӯз то имрӯз айнами босмачиё, бобои мо ҳамаш босмачӣ буданд, ҳамаш ӯо ватана дифоъ карда буданд, зидди рус ҷангидагиянд. Ӯ зидди миллати худаш ҷангидагӣ нестанд, зидди рус ҷангидагиянд, зидди Красный Армия ҷангидагиянд. Имрӯз бобои моро хоин мегӯянд, ки рӯзе мешавад, статуси қаҳрамонӣ худшона мегиранд, барое ки бобои ма хиёнат дар сарзамин накард, мурдан, рафтан зери тири танк, гуфти ҳамун гапо, нами аскари сирх, не ки хиёнат накардан, қафо назадан, нафрӯхтан хичона, мурдан, рафтан. Падарои бобои мо, акошон, бобошон, амакиёшон, тағоиёшон, ҳамашон мурдан, рафтан зери тири танк рус, некико замина додан нахостанд. Ӯ ягон туш душман набуданд, ӯ дар миллат ва сарзаминаш хиёнат накарда буданд. Имрӯзам моам дар миллати сарзаминомон ягон хиёнат кардагӣ нестем. То ҳамин рӯза хоино қаҳрамон омадагиянд дар болои китобҳо, ҳамаш хоино ҳастанд, қаҳрамон омадагиянд, лекин пасон қаҳрамонҳо ба ҷои худшона баъзеҳош гирифтагӣ ҳастанд ва баъзеҳош то ҳол гирифтагӣ нестанд. Барои ҳамо ягон қаҳрамон беинқилоб омадагӣ нест. Ҳамаи қаҳрамоное ки озодихоҳоро бибинен, ҳамаи ҳамино ҳози якташ дар кадом як давлат буд. Яъне «самый бедный президент в мире» агар бизанен, аму интернетда меброяд. Чандин сол хиёнат заданаш, тирмаш кардан, зиндонаш кардан. 12 сола, 14 сола умраш дар зиндонҳо гузашт. Намедонам, паронданаш, покушение ш кардан. Не ки оқибат омад, 5 соли президентӣ кард, раҳбарӣ кард, нишон дод, ки ҳамиқа ҷонканиёшу барои хиёнат набад. Хиёнаткор дигар бад, ӯ зидди хиёнат истодагӣ бад ва аз он ҷумла мо ҳам ҳамихел. Худованд нигаҳбонтон боша, ҳамватанҳои азизам. Қазоват дар дасти шумо аст, ки хиёнаткор аст, ки бигем, ки хиёнаткор нест. Аз нигоҳе бигем, ки ман ва тамоми мардуми озодихоҳ, ман мегӯям, хиёнаткор, хоин Раҳмонов ва гирди атрофи Раҳмонов ва ҳамое, ки як брида нонда хичуна ва ҳаётшона фурӯхтагӣ. Ӯ имрӯз моро нотоҷик мехонанд. Ба худо, мега ку дар ватан буда беёди ватан беватан аст. Ина ҳамиё беватан ҳастанд дар ватан. Ватани мо шуморо имрӯз бизнес кардагӣ. Ин ҳами паданалато ҳастанд. Имрӯз Ютуб нороҳатшон кардистайвора. Худо нигаҳбонтон. Ассалому алайкум ва раҳматулло ва баракот. То ҳафтаи оянда, ҳамватанои азизам, шуморо дар худо, хидмам дар худо месупорем. Таваккалмон ба худо, ҳарчи буд.